дар шаҳри Конибодом озмуни 100 ранги чакан бо иштироки 15 нафар дозандагону чеварони гулдаст баргузор гардид. ҳадафу мақсади баргузории озмун 100 ранги чакан яке аз тадбирҳои асили гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ буда, ҳадафи он баландбардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинаҳои миллию мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик мебошад. озмуни шаҳрӣ аз бахшҳои гуногун аз ҷумла намоиши либосҳои қадимаи чакан, намоиши либосҳои кӯдакона, намоиши либосҳои рӯзмарра, намоиши либосҳои маросимӣ ва идона, намоиши либосҳои расмӣ ва намоиши навъҳои гуногуни сӯзандӯзӣ иборат буда, аз ҷониби занону бонувон ва ҳунармандони Конибодом пешниҳод карда шуд. ҳарчанд олами мӯд рӯз аз рӯз рушд карда, намудҳои гуногуни либоси аврупоиву муосир завқи пиру барноро ба худ мекашад, аммо либоси миллии тоҷикона аз қабили чакан ва атласу адрас миёни онҳо мавқеи баланд дошта, дар ҳама давру замон зебоиву тароват, ҷаззобияту замонавӣ буданашро гум накардааст. бо назардошти ин, тарроҳони тоҷик намудҳои гуногуни либосро аз ин матоъҳо духта пешниҳоди бонувон месозанд, ки аз ҷилои рангҳо ва тамошои нақшу нигори зарҳалини онҳо ҳар як бинанда ба олами зебоиву ҳунар меравад. бояд тазаккур дод, ки дар ҷаласаи 13-уми кумитаи байнухукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО чакан бо пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ин созмон ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият расман ворид гардид, ки ин рӯйдод албатта муҷиби ифтихори мардуми сарбаланду фарҳангсолори тоҷик мебошад. дар маҳфили 100 ранги чакан дӯзандагони моҳир намудҳои мухталифи тарзи духтро пешкаш дошта, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом қадрдонӣ карда шуданд.